рӯзи 29 декабр дар дастгоҳи ҳукумати вилояти хатлон се тағйироти кадрӣ сурат гирифтааст. Бо қарорҳои раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода, Додобоев Алишер Тоҳирҷонович, ки то ин вақт муовини раҳбари дастгоҳи раиси вилояти хатлон буд, сардори раёсати рушди иқтисод ва савдои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят таъин гардида, Сафарзода Сайфиддин Хайрулло муовини раҳбари дастгоҳи раиси вилоят таъин шуд. Сайфиддин Сафарзода то ин замон директори палатаи савдо ва саноати вилояти хатлон буд. Ҳамин тавр Муҳаммадсаид Зуҳурзода, ки қаблан дар мақоми сардори раёсати рушди иқтисод ва савдо фаъолият мекард, бо қарори раиси вилоят мудири шуъбаи иқтисод, молия ва ояндабинии дастгоҳ таъин шудааст. Вилояти Хатлон бо 3,3 миллион аҳолӣ пураҳолитарин вилояти Тоҷикистон ба шумор меравад. Ин вилоят дар ҷануби Тоҷикистон дар майдони 24,6 километри мураббаъ доман густурда, як манбаи умдаи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла пахта ва меваву сабзавот ба шумор меравад. вилояти Хатлон дар поёни соли 1992 дар натиҷаи муттаҳид кардани ду вилоят Кӯлоб ва Қурғандипа таъсис ёфтааст.